Бардаро ки филдер пурсида содагӣ дана филдерчаи мотори 1.5 кати. Солаш 2008 сафед трёх компонент мошинча японка ҳуҷҷатҳои солом накати. Нархи 90,000 сомон истедан боз муомила доштааст. СКГ аст бардаро СК ина парогаб эскоша бинед. Дискачош хушру дискои беҳтарин. Кузуфушон тоза акасна балончошон дар ҳолати хуб будааст. Ана мошинча бардаро 90,000 истедан задни камерам дорад. Боз муомила доштааст. Хушру нигоҳ кунед. Балонаш сиёҳ кадаги нестам, неки балонаш хушру. Салони сиёҳ, 4 ойна электропакет нешад албатта. Салончош тоза акас бардаро. Бесключовой доступ дорад машин, значит старт-стоп ҳам дорад. Ана старт-стоп, монитори Android, коробка автомат мешавад. Однозонный климат-контрол. Торпедашош хушру акас, перекидка аст машин албатта, перекидкаош неки чётка омадаги бардаро. Перекидкаш неки зур омадаги, ахираш бардаро перекидкашон камтам безед мебиёд. Ба кабинкачошон ҷамъ мешавад комплектатсияш. Боз чӣ дорад ина? Я бор заводит кунем, калиташ инҷо даст. 250,000 километр пробег ҳам доштааст. Чӣ хел аст бардарҷонои ман? Марҳамат. Арзанда аст, фикр кунам арзон нест. Биёед аз наздик хушру тамошо кунед, боз муомила дорад, боз арзонтар ҳам карда мешавад. Ба дӯстдорони Toyota Corolla Fielder равон кунед. 1.5 расходашон 6-7 литр, бисёр экономичный аст. Бардарои ман марҳамат ки пурсидаи содагӣ буд Opel Astra G Sedan. Солаш 1999, мотор 1.8 қабурға буд аст бардаро. Нигоҳ кунед чӣ хушрак аст. Нархаша 49000 истеда будан 47000 ба рӯзӣ кардем. Боз камтар муомила дорад. Ҳуҷҷатошо нав гузарондагиан солона олати мошинчашон ки мақбул шуд 4 та калпа каде, агар 4 дискаи selection занед аҷоибот хушрак мешавад. Агар фарчошо бо enjoy кунед ку бо тамом зурибат мешавад. Марҳамат бардаро мошинчаи зинда, мошини ки бардаро задагӣ надорад, аҷи гапи сахт задагӣ нест ин мошин. Бисёр эркадорӣ када ҳай кадаган. Нигоҳ кунед дахӣ бошам. Стопчош ҳам агар enjoy занед бо хеле зур мешавад. Стопош камтар безе пишега. Камтар чирк шудагӣ даст бардаро. Салонна тамошо мекунем. 4 дар дорад. 4 ойна электропакет, комплектация комфорт бояд ки бошад. Коробка механика. Хуб. ҳамчоша дидан дар 5 шкофа боша ё 4 шкофа. Аг 5 тага 5 волтада. Агар ки 1.8 5 волта шуда нашда ко. 1.8 истеда ина. Торпедачош, салончош, лабовоиш ҳам трешин надоштааст, кондитсионер неки надоштааст бардаро ана. Кондитсионер мезанед. 366000 километр пробег дорад. Неки бардарҷонон мошинча арзанда аст. 47000 сом. Мотор 1.8 ҳолатша дидед, ҳуҷҷатош солома. Ягон расход надорад. Чӣ хел аст бардаро марҳамат ба дӯстдорони Opel ҳатман равон мекунед бехабарнона. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинои арзону дастрас боварӣ дорам, аз канали мо ҳатман пайдо мекунед. Марҳамат бардарои ман дӯстдорони Opel Vectra B. Бачка дутти тамошо кунед бардарҷонои ман падар калонаш аст. Номерчиашо нигоҳ кунед чӣ хушрак аст. Мошинча ҳолаташ идеални беҳтарин ҳолат ба хел ҳолат бардаро хел састяни мошин мумкин ки ками бад бошад. Нархаш бардарҷонон нарха нигоҳ кунед, нарха гап мезанем бардаро. Охираш аст неки бисёр камтар муомила дорад 63000 сом. Худаш бардаро 75000 сомон зиёд расход шудаги дорад. Мефаҳмам ки чӣ расход шудаги. Мошин полни хуҷамда юбка не полни нарушка краска шудаги чётка оригинал кати краскои нигоҳ кунед дохил чӣ 4 балон пачка тонировка ҳуҷҷатои солома 50% тонировка дорад. Ҳолаташ бай аст. Мотор 1.8 қабурға бардаро экатек мотори беҳтарин мошинча просто ракета меравад. Дискачоша нигоҳ кунед, дискачои опси балоношам напанаваст. Кузуфош тоза бе ягон камбудӣ аст бардаро. Ин мошина барои худашон рака тайёр кардаги буданд. ҳозир камтарак як чӣ ба пул дар кор даст, як мақсади нет ба бардаро барои ҳамон мошина фурӯхта истодаем. Марҳамат бардарҷон. Шо просто нигоҳ кунед, якум мефаҳмидагӣ мефаҳмада ина салончошам топ тозак аст. Пешошам мебинем бардаро. Мошин 3 қабат шумализатсия кардагиам бардарҷон. Тиқ намега ягонҷош. Дарошам хавазнина ки хушро аст. Монитор дорад, задни камера дорад, гази евро 5 нав задагиам. Хуб дута бардаро пеш ойнаш электропакет 270000 километр радной пробег аст. Чӣ хел аст бардаро